Бози як вақто даврои шӯравида овоза фақат ҳамин буд. Ҳамин занакҳо як ҷо бушинанд, ғайбата сар мекунанд. Ҳозир дигар занак мардум ғайбат на, бози мардакҳоанд. Ҳозир мардак куҷое дашиш ғайбат сар мешавад. Ғайбат дар маънош чия? Калимаи арабия. Дар ғоибӣ як одам сухан кардан мешавад ғайбат. Шайх Саъдӣ мегуфт: макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. Агар айби ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардози охир? Агар айбои худат дар ту маълум шавад, бача, ту ҳеҷ вақт айби дигарро ҷустуҷӯ намекунӣ. Пур аз духтарҳои бемаънӣ шуданд, пур аз духтарҳое ки гӯем имрӯз ҷомеаи Тоҷикистонро фасод доранд. Ҳамин Тоҷикистони мо пур шудааст. Бас аст. Бигзорен шумо зиндагитон зиндагии ҳалол бошад, бигзорен аз шумо фарзандакҳои хуб ба дунё ояд, шумо оянда роҳати ин фарзандотонро бинед. Ҳабиби Худо мегӯяд ки ястағфиру лилмаръати лмутиати лизавҷиҳа. Тамошо кунед, зане ки агар шавҳарша итоат мекунад, талаби мағфират мекунад аз барои ӯ. Ки талаби мағфират? Аттайру фил ҳаво. Анамин осмонда кабутарое ки мебинед, осмонда гунҷишкое ки мебинед, ҳамин осмонда ҳар паррандае ки набошад, ҳабиби Худо мегӯяд, онҳо дуо мекунанд ки худоё, мағфират кун ҳамон занеро ки шавҳарша итоат мекунад. Бин пар бӯи даҳони рӯзадор маҳбубтар аст ба сӯи Парвардигор аз бӯи мушк дида. Ҳамон духиҳои франсузие ки як шишачаи андакаш 1000 доллару 2000 доллар аст, Аллоҳ мегӯяд, аз ҳамон мушке ки дар дунё машҳур аст, барои ман маҳбубтар даҳони бӯи рӯзадор аст. Ана ҳамон бӯе ки дар даҳони шумост, ана ҳамон ба сӯи Парвардигор аз мушк, аз духӣ дида чи аст? Маҳбубтар аст. Лиссоими фарҳатон. Ҳабиби Худо гуфт, рӯзадор ду хурсандӣ дорад: фарҳатун инда фитриҳи ва фарҳатун инда лиқои раббиҳи. Ду хурсандӣ дорад. Як хурсандиш ҳамин аст ки мунтазир мешавад ки кани соати кушодани рӯза биёяд, кай кай меояд, тезтар соат гӯем ки 5-та кам 6 шавад, тезтар 10-та кам 6 шавад гуфта хурсандӣ дорад. Вақте таома мебинад, шодӣ ӯра чикор мекунад? Фаро мегирад. Ин ҳолат ҳолати хурсандишай гуфт. Дуюм хурсандие ки рӯзадор дорад, ин рӯзи қиёмат аст, инда лиқои рабби, замоне ки Парвардигор ҷамолша одамои рӯзадорро нишон медиҳад. Он ҷамоле ки дар дунё мо ва шумо шаба рӯзан дуо мекунем ки худоё, аз ҷамоли ҷаҳон орои худат моро бонасиб гардон, ана ҳамун ҷамоли ҷаҳон ороя рӯзи қиёмат Парвардигор барои рӯзадора чикор мекунад? Насиб мегардонад. Ду хурсандӣ мо ва шумо дорем. Ҳабиби Худо мегӯяд: ликулли шайъин бобун ва бобул ибодати ассавм. Ҳар як чизе дар дорад, ҳар як ибодат барои худаш дар дорад, лекин дари тамоми ибодатҳо ин рӯзаи моҳи муборак аст. Навму ссоими ибодатун. Ҳабиби Худо гуфт, ҳамун рӯзадоре ки аз ташнагӣ ва аз гуруснагӣ афгор шудааст, монда шудааст, хаста шудааст, хоб аст, хобаш дар назди Парвардигор ибодат нависонда мешавад. 3 соат хоб мекунӣ, 4 соат хоб мекунӣ, тасаввур кун, ту дар масҷид намоз хонда истодаӣ. Барои одами рӯзадор хобшам ибодат аст. Ҳатто Парвардигор ба сӯи малоикаҳо чӣ мегуфтааст? Унзуру ила абди. Ҳамон бандае ки шумо нахостем ки моя ман дар замин биофарум, пайдо кунум, назар ба сӯи ҳамон банда кунем. Тарака шаҳватаҳу ва лаззатаҳу ва таъамаҳу ва шаробаҳу мин аҷли. Ана ҳамон банда имрӯз бубин, таом дар пешаш аст, баъзе ёру рафиқҳои беинсоф дорад ки хӯрда истоданд, локин ин одам намехӯрад. Ин бандае ки шумо нахостен офариниши ӯро дар рӯи замин, ки ҳатто гуфтен вай хун мерезонад. حتی گفته این که وای ناسپاسی تو را میکند ای پروردگار. انا همون بنده را نگاه کنیم، طعام در پیشش طعام نمیخورد، شراب در پیشش شراب نمی نوشد، لذت زن دارد، زن جوان دارد، میل به خانه‌داری دارد، لیکن به سوی او نزدیک نمی شود. از برای چی؟ من اجل. پروردگار میگوید این از خاطر من است. یدع طعامه و شرابه لاجلی، و این خوردن و نوشیدن و لذت و همه اینا به خاطر پروردگارش ترک ساخته است. از این خاطر من ثواب روزه دارم، من خودم مکافات میدهم. حبیب خدا حتی گفتن که کل عمل ابن آدم یضاعف. ببین، الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعفا. حبیب خدا گفت آدم مسلمان وقتی یک نیکی میکند الله 10 ثواب تا 700 ثواب میدهد، لیکن الله گفت الا الصوم فانه لی و انا اجزی به. مگر ماه رمضان که عدد ندارد، 700 ندارد، بلکه اون فقط عددش پروردگار میداند. پیغمبر ما بسیار پاک وجدان بود، ما باید پاک وجدان باشیم. پیغمبر ما بسیار بغیرت بود، ما باید بغیرت باشیم. پیغمبر ما بسیار با سخاوت بود، باید ما با سخاوت باشیم. پیغمبر ما هیچ لحظه از یاد خدا خالی نداشت، ما هم باید همیشه با یاد خدا باشیم. پیغمبر ما از الله ذوالجلال میترسید، ما هم باید از الله مهربانمون میترسیدگی باشیم. ولی شاید ما فکر کنیم که اگر خانه نداشته باشیم، بگیم همین خانه دار شم، همین صاحب خانه شم، دیگه تینج میشم. اگر به زن باشیم بگیم همین زن بگیرم، با فیرم تینج میشم. به فرزند باشم فرزندم میارم، به پول باشم یاد پول شم. میگم همین چیزا مقصد به دست بیاین، انا بعد مقصد من آرام میشم. یا با بسیار اون میگیم همین دخترک ما اگر شوهر بتم بعد بچه ما تینج میشم. الله میگه تینجی شما، آرامیش شما فقط در یاد منه. زیرا کسانی هستند که خانه هم دارن، مال هم دارن، کسب هم دارن، همه شرایط در رسیدن، لیکن آرامیش ندارن. آرامیش نیست برادر است. بکیتم کثیرا. اگر شما میدانستین آن چیزی را من میدانم، پیامبر گفت شما تا مردن تا خنده نمیکردید، شما فقط گریه میکردید. ولا خرجتم الی الصعودات تجعرون الی الله تبارک و تعالی. شما در کوچه رنگ نمی دیوانایی که وگس کم میکردن، آن چیزی را من دیدم، آن چیزی را من میدانم، شما میدیدین و میفهمیدین. رنگ دیوانای کوچه داد گفته میگشتین، میگفتن دیوانه. آن چیزی را که من میدانم. هر کسی که در پیشگاه پروردگار راست شیدن شه برادر عزیز، دائم از ذهنش دور نکنه. همین خیلی باید من مردنی هستم، ایمان میبرم یا نه؟ حضرت مولوی مسلمان بودن تو کی به کار است؟ مسلمان مردن اینجا اعتبار است. اینجا مردنی با ایمان رفتن اعتبار است. مسلمان بودن نمیگه. عزیزانی که از گریه نیاسود، همه اندوه و خوفی خاتمه بود. او بزرگایی که میگه گریه میکن، گریه میکن، برای چی؟ خاتمه چی میشود؟ اینقدر مهنت ها کردم، زحمت ها کشیدم، آیا نزد الله قبول هست یا نه؟ پس برادران عزیز و گرامی، مقصد چی است؟ مقصد این است که از پیش چشم دور کندکان نیست. آیا ایمان میبرم یا نه؟ خب حتی سر تا در بالش میمونی چی میگویی؟ بسمک اللهم اموت و احیا. خدای به نام تو میمیرم، به نام تو زنده میشم. آیا همین مردن، همین سر ماندم، به همین بیدار شدن میتونم یا نمیتونم؟ خانه قبرم چی میشه؟ ملاقاتی با الله چی میشه؟ همه ای باید در ذهنمون باشه برادران. یا فراموش نکنین هیچ وقت. هر کسی که اگر در ماه مبارک رمضان Дурӯғ гуфтана қатъ накунад, ғайбат кардана қатъ накунад, ҳақорат кардана қатъ накунад, бар нисбати як бародараш туҳмату гумонҳои бада тарк накунад, Аллоҳи меҳрубон гуфта будааст, ки дигар барои ман ҳоҷат нест, ки ту хо таом мехӯрӣ, хо мақсад аз нӯшобаҳо менӯшӣ, дигар ихтиёр дар дасти худат. Яъне он подошу савоберо, ки ман хостам бар ту тиям, сад афсӯс, ки ту бо ин рафторҳову кирдорҳои бисёр зишту нодурусту ту мақсад он савобҳоро ва он аҷрҳоро аз даст додӣ. Ҳатто ҳадисе ҳам дорем, ки الصوم جنة ما لم يخرقها, рӯза сипар аст, модоме ки шумо ин сипарра нашиканед. Яъне маънош ин аст, ки шикастанаш анамин роҳи нодуруста дар моҳи Рамазон интихоб кардан ва дар ин моҳи Рамазон дурӯғ гуфтан, дар ин моҳи Рамазон бераҳмию беинсофӣ кардан, ин шоистаи одами рӯзадор нест. Бародарони азиз, аз ин лиҳоз ин шартҳоро ҳам дар дохили ҳадис паямбари нозанин гӯшзад мондорад, ки мабодое ба ин корҳо даст назанед, ки шумо аз ин бисёр подоши бузург, бародарои азиз ва гиромӣ, маҳрум мешед. Ҳатто бин, дар давоми ҳадис мегӯяд: فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، إني صائم. Ҳатто чӣ қадар оддӣ ва сода мегӯяд: агар як нафаре шуморо ҳақорат кунад, ҳатто шуморо иродаи куштан дошта бошад, шумо дар ивазаш, бародари азиз, мегӯяд, ҳеҷ гоҳ ҳақорат накунед, балки ҷавоби ту бар ӯ одам ин бошад: إني صائم, ман рӯзадор ҳастам. Бародарони азиз ва гиромӣ, иншоаллоҳ, фикр мекунам, ки ин суханҳоеро, ки аз ҳадиси қудсӣ барои шумо баён дорам, иншоаллоҳ, шумо инро дарк мекунед ва дар ин моҳи мубораки Рамазон ҳеҷ гоҳ мақсад ба ин беаҳамиятӣ роҳ